ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, ҳамватанони муҳтарам. ман миннатдори он ҳастам ки шумо ин рубрикаи моро тамошо мекунед. Умедвор ҳастам ки ба шумо як фоидаш мерасад. Саидмурод Давлатов ки ҳаст дар асл? дар ҳамин бора мехоҳам ки камтар сухан кунам, чунки баъзе чиҳо мебинам аз ҳар тарафи дунё ҳар хел мегӯянд. барои ҳамон мехоҳам ки шумо худатон аз забони худи ман нақстар фаҳмед. ман дар ҳамин деҳа, ман ин деҳаи Дарғ, дар ноҳияи Айнӣ, деҳаи Дарғ, дар ҳамин деҳа ман таваллуд шудагӣ. даҳум фарзанд, ҳо анаваи хонаи ман аст. ҳо ахирон ҳамҷи бинед болои боло ҳаст, анаваи хонаи ман аст. ҳо оқиби қишлоқ ба ду этажа аваи хонаи ман аст. ана ҳамин ин қишлоқ як қишлоқи бабарака аст, як қишлоқе аст ки ба монанди ҳамин кафи даст аст. ҳамин даста бинед агар 5 та ангушт дошта бошад, ҳамин қишлоқ ҳамин хел аст. 5 та дара дорад. Як дараш усон, мана ин дара, мана нигоҳ кунед вай дара, мана ин дараро бинед, дараҳои пушта бинед. Ин мана ин сеюм дара, дидед? дараи поин тараф бо мана инаш аст, бо мана вай дараш аст, и баъд мана ин худи рай даромади ин қишлоқ аст. ҳамин 5 та дара дорад. ҳамин 5 та дара аз 4 тарафи ҳамин 4 дараи ҳамин азизу авлиё ҳастанд. одамое ки табарруки, одамое ки худотарси, авлиёҳое ки асрҳои аср хизмати худои хизмати халқа карда ҳамчун авлиё гузаштагӣ ҳастанд. зиёратгоҳҳо ҳастанд дар ин диёр. мана ин мактаби нав, мана ин мактаби наве ки поини ман ба дида истоди, ин мактаби нав. ман ин мактаб ба хондагӣ ҳо боло ба ҳаст мактаби кӯҳна, ман ваш ба хондагӣ. ҳо шифри сабз дорад, ман ваш ба хондагӣ ва мактаби кӯҳна ба. ҳамин қишлоқи майдаҳакак зиёда аз 300 кас рафтагӣ асту омадагӣ нест аз ҷанги дуюми ҷаҳон. бо зиёда аз 50 та 70 таш бо бафкам гашта омадагӣ аст. баъзеш ярадору, баъзеш инҷа омаду инҷа мурду, баъзеш зинда монду. хотирам мекунад таги 20 кас герой буданд, таги 17 кас 20 кас герои Советского Союза буданд. ана ҳамин хел аз ҳамин қишлоқи майдаҳак бинед як чанда профессорҳо, докторҳо, академикҳои олимо ҳастанд дар тамоми дунё. ана ман даҳум фарзанд, ман таваллуд шудагӣ даҳум фарзанд дар ҳамин қишлоқ. модари ман калхочӣ будам, падарам чӯпон буданд. соли 78 ман таваллуд шудам, 79 падарам мурданд. ақбаи анзоб ба авария карда гузаштанд. баъд аз мактаби миёна хонда тамом кардан, ман рафтам дар Душанбе барои хондан. худтон медонед ки солҳои 90 мана ин дигаргуниҳои бисёр шуд, развал СССР, ана перестройка, ҷанги граждании худамо, мана ин чизҳо бисёр шуд. мо ҳамин будагӣ чизҳо мо нест кардем, пули будагӣ чиз мо нест шуд, пули бисёр аз заёму мана ин чизҳо будам. мо падари ман доранда буданд, чӯпон буданд, ки як қутани мол доштанд. дар ин қишлоқ фақат одами молдор ва пулдор аст. ин қишлоқ дигар ки пулдор нест. ана ҳамин хел ҳамон давру замон ҳамин хел буд. по крайней мере ҳамон давру замон ҳамин хел буд. ҳозир бошад ана ҳамон ҳозир бошад ман молдорӣ намекунам, чунки ман аз паси илм ҳастам, аз паси дигар чизҳо ҳастам. ана ман даҳум фарзанд соли 95 мактаба тамом карда ман рафтагим ба студент шудан натонистам. 3 та мактаби олия ман партофтам. политехнический вуз, музыкальная академия, ХГУ. ман 3 та вуза хондан натонистам, партофтам акс бепули ба. ҳамон вақт фаҳмидам ки одами хуб будан кам аст, агар пул надошта бошӣ. илмдор бошеду пул надошта бошӣ хор мешед. ҳамон вақт ман фаҳмидам ки ҳунара пул кардана ёд гирифтан дар кор, илма пул кардана ёд гирифтан дар кор. ман рафтам Россия 6 моҳ мардикорӣ карда, дар Россия кор кардам. баъд аз 6 моҳи мардикорию азоби мушкилиҳо, баъд роҳи корашо ёфтам, аз зеленфурӯшӣ сар карда, аста администратори бозор шудам. баъд ба ҳамин недвижимост заниматсия кардам. дигар ман хондам. фарқати ман дигар тоҷикҳои мо ҳамин аст ки ман хондам. бисёр бачаҳои мо меранд ҳамон мемонанд ҳамин хел корисиёба ёки ҳамин стройка ба ёки бозор ба савдоба, ман бошам ҳамина ман хондам. фарқати ман ҳамин қадар аст. вақте ки ман хондам, дигар фикри хаёли ман дигар шуд, фаҳмиши ман дигар шуд. баъд аста ман недвижимост заниматсия кардам, баъд бизнес трейнер шудам, дигар коро кардам. ман бизнес трейнер, ман ҳозир дарс медиҳам. ман бизнес трейнере ки дарс медиҳам тамоми миллатҳои дунё ба. ман як бизнес трейнер барои мусулмононе ёки барои як тоҷиконе,
ман дарс метиҳам тамоми дунё ба сабаби интернет ба тамом дигар давлатҳо ба бисёр 63 давлат дунё ма рафта баромад кардагӣ ҳастам бисёр шаҳрҳои ба 1 миллион зиёда аз 1 миллион 200 ҳазор одам дарсҳои мана гузаштагӣ ҳастанд. Ман 22 сол аст баромад карда истодиам аз худи ҳамин фақат 13 соли охираша гуфтам ки 1 миллион 200 ҳазор бо пешангиша ҳисоб накунӣ 1 миллион 200 ҳазор офлайн онлайн ҳам ба сабақи интернет ҳам живой ҳам встречаҳо ҳам откритие закритие встречаҳо ҳамаш ба 1 миллион 200 ҳазор гузаштагӣ аст аз рӯзе ки мактаби самоя ман ташкил кардам международни то есть маркази байналмилалии рушди инсон само. Ман 8 фарзанд дорам 9-маша интизорам бо ёрдами худованд 16 та китоби ман дар дасти мардум ҳаст 22 та китоб навистагӣ 16 таш дар дасти мардум ҳаст боз бо камтар дига меҳнат кардам дар кор 25 та китоби нави дига ман бо нависам вақт наёфта истодиам баъзеҳо ба 2 строчка баъзеш ба як қисми мисол қисми 1 қисми 2 навистагӣ баъзеш ба 5% навистагӣ баъзеш ба 20% ин китоба ман тамом карданам дар кор. ман ҳамин деҳаи ман барои чи аз ин сар кардам барое ки мехоҳам ки шумо фаҳмед ки давлатов дар асл кӣ ҳаст. имрӯз ба бошад 24 та ман бизнес дорам 67 бизнес ба ман таҷрибаи корим ҳаст ҳамин 24 та бизнес ман кор карда истод як қисми бизнесҳо дар тоҷикистон ҳаст як қисмаш дар дигар давлатҳо дар қазоқистон дар россия дар қирғизистон дар малайзия дар узбекистон дар худи тоҷикистон ҳамин бизнесҳои ман прибилни неянд як қисмаш прибилни як қисмаш прибилни нест ва ман сохта истодам нав сохта истодам баъзеша ман мисол ман боғбонӣ карда истодам боғи писта ёки боғи бодом ёки боғҳои суперинтенсивӣ ва сохтан дар кор як рӯз ба ҳосил наметиҳад ин инвеститсия ки солҳои сол бад метиҳад ино ман карда истодам ба дастгирии худованд қадам ба қадам мактабҳо сохта истодам дар тоҷикистон ба ёрдами худованд худо хоҳад то 30 солаги тоҷикистон иншоалло ба муносиби 30 солаги ман иншоалло ният дорам ки ҳамин дар мактаби оксфорда дар хуҷанд тамом карда спорам кор ба дарояд бо мана айниба мактаб карда истам худи аэропорти айни ага бинед вайни ҳамон постгаи айниба аст ку авай устатараш пушти авай ба ман ба замин ҷудо кардагӣ додагӣ ҳастанд мумкин 22-23 бо ман вайс тамом карда вайам кор ба дарорам кор ҳамин хел ба ёрдами худованд ҳамин хел кор карда истодиам ман ҳамин деҳа ба оби нӯшокиам мо овардем ҳамин деҳа ба бисёраш ба ки ҳамин мардум ба чи ба ки аз обе ки аввал мо ба агреатсиҳо об ёрдам карда овардагӣ буд пешатар мардуми мо аз дарё об мехӯрд ҳамин дарё об мехӯрд мардуми мо ҳамин дарё фурмада об гирифта мехӯрд брюшной тиф ҳамин касали тиф бисёр шуда микроб мешад основном брюшной тиф чӣ баки ман замини об метиҳад ин оби замина мефурод дарё ба хуш мешавад ку халқ ҳамин дарё об гирифта менӯшид вай набуд аз роҳи асл гирифта хӯрдагӣ будан ҳеч ки нигоҳ намекард ҳама гум мекард ки нормальный хуб баъд вақте ки анализ кардем дидем ки мардум бисёр брюшной тиф шуда истода брюшной тиф акси микроб мешавад баъд об аз дигар ҷоҳатҳо он дара овардан баъд аз вай баъд аз чанд вақт ман вақте ки инҷо омадам пурсидам духтуро пурсидам маълима пурсидам гуфтанд ки ҳамин вақте ки об ба он ҷо овардем брюшной тиф гум шуду неки касалиҳо гурда зиёд шуд ба ман гирифтам полностью научный подход карда аз ҳамин дараҳо ҳамин сарчашма оба анализ гирифта карда проверка карда буром кадомаш зарараш нест кадомаш оби действительно фоиданок аст барои инсон ҳаваша ёфта ба ҳамон оба овардем ҳозир ҳамин дараҳо ба мисол водопровод аст бисёр сари кӯчаҳои қишлоқ ба ҳамааш ба оби нӯшокӣ аст ҳамин хеле коро ба ман ҳавасам аст ман ҳамин мактаби миёна аст мактаби миёна мумкин ки 4 сол шуд ё 5 сол хотирам ё 4 сол ё 5 сол ҳар сол ман ҳамин ё солона ба ё чорякош ба бачаҳое ки аълочӣ мехонаду ҳаме баҳоаш аъло мегирад ҳамоно ба ман стипендия метиҳам соли якум ки сар кардам кам буд бовар кунед беҳад кам буд неки ахирон ки тамом кардем аз 40 кас 50 кас гузашт кадом муатиҳо ба ман стипендия медодам ҳамон бачаҳое ки кругли ҳамин ваяша чорякаша кругли 5 бошад ёки солонаш кругли 5 бошад ҳамоно ба ман додем ман дар қишлоқи дарх сар кардам 3 сол анҷи сар кардам ба соли гузашта вест ноҳия айни ба гуфтем мекунем ҳамин 16 ҷамоат будааст 9 ҷамоаташ ба мо кардем худо ба шукр результати хуб дод имсол ман ҳозир ман олимпиада ташкил кардам вест вилояти суғба худо ба шукр ман ҳамин хел нақша дорам олимпиада ман мехоҳам ки халқи мо китобхон бошад ман мефаҳмам ки халқи мо чӣ қадар китобхон шад ҳамин қадар халқи мо олим шавад ҳунармандош бисёр шад ҳама қадар осон зиндагии халқи мо мешавад барои ҳамон ҳамин хелчиба ман ҳаваси ман ҳамин чизро дастгирӣ мекунам ман бисёр благотворенность мекунам мачитҳо месозам дигар чизҳо месозам неки яке аз чизи бисёртаре ки ман ба маъқул асту дастгирӣ мекунем мо ман ҳамин чи ин дар роҳаи илм ман бинам ки фарзанде бошад ки ҳақиқатан илм ба ҳавасаш асту ҳунараш аст ман албатта ҳамин хел бачаҳо дастгирӣ мекунам ман худам ҳавасам аст дастгирӣ кардам чӣ ба ки
шумо мефаҳмед ки пул ин чизе нест ки тақдири одам дигар роҳ қатирад. Мебинед ки ин бачи ҳунарманду илмдор не касое ки пул надорад дигар тараф ба бурафт ба ҳамин тақдираш дигар хел шуруъ бурафт. Конечно ҳамин ба хосту худованд аст, не ки як чиз сабаб мешавад. барои ҳамон чиба ки ман худам 3 мактаби олие ки хондан натонистам вақташ ман ҳамин аз хотирам буровардан наметавонам. ҳозир ба бошад ман 4 мактаби олие тамом кардам. Маген, Москва, Международная академия гуманитарных естественных наук, баъд РАНХИС, Российская академия народных хозяйства при президенте Российской Федерации, МАБ, Международная академия бизнеса, Алмаю, Алмата, Дипакадемия, дипломатическая академия при Министерстве иностранных дел Кыргызской Республики, Кыргызстане, то есть дипломат. 4 высшее образование ман дорам. 2 докторское дорам, якта доктор илмҳои равоншиносӣ, якта доктор илмҳои иқтисодӣ, экономический наук. Якта профессорам, профессор маркетинг бизнес. Ҳамин ман хондам, карда истодиям. 67 китоб навистагиам, ҳамин 67 китоб 67 бизнес карда гастам, ҳам таҷрибаи кор дорам, ҳамин 24 таш кор карда истодааст. 22 та китоб навистагиам, дар 22 та 16 таш дар дасти мардум ҳаст. баъзе одамо мехонад китобҳои мана, баъзе одамо не, баъзе одамо дарсҳои мана гӯш мекунанд, баъзеш не. Шумо гум мекунед ман хато намекунам, манам беҳад бисёр хато мекунам. баъзе одамо қабул мекунанд, баъзе одамо ма фиребгар мегӯяд, баъзе одамо мегӯяд ки не, ина гӯш кардан дар кор, хондан дар кор. Касе ки мана фиребгар мегӯяд ё чи, вай аз нофаҳмиша мегӯяд, аз ҳамон чи ба чуқур хондагиш не, дарсҳои мана хондагиш не. баъзеш мегӯяд ки хай ҳамин китобҳои заграниц ва иностранцҳои гирифта навиана тарҷума кардаганд. Ин ҳамига фақат тоҷико мегӯянд. Намедонам чи ба ин хел фикр доранд, не ки ман сразу мефаҳмам ки ҳамин одам китоби мана хондагиш нест. дар ин гапи фикрҳои ҳамин ақидае ки холию пуч ҳасту ҳама ба мегӯяд, амона мо бам гуфта истодааст. ё ки баъзеш мегӯяд дарс ба наравин, дарс ба расходи зиёдатӣ аст. Не бродаро, дарс рагон вақт расходи зиёдатӣ не. Ин инвеститсия, ин сармоягузория. ин майнаи сари шумо ягона банки аст ки ягон вақт шумо банкрот намешавад, ба шумо ёрдам мекунад. агар ки хоҳед ки шумо тақдиратон дигар шавад, рафта хонед, дарсҳои мана хонед, китобҳои хонед, шумо ба ино бисёр фоидаш мерасад. Медонед ман барои чи ҳаётам дигар шуд нисбати бисёр тоҷикои мо? аз сабабе ки дигарҳо рафтан бозор ба истода, бозор ба кор кардан гирифтан, ана стройка ба кор кардан гирифтан, ман не, ман хондам, ман меҳнат карда пули кор кардагӣ ман хондам, ҳамин чи ҳаёти мана дигар кард. ин гуфтагӣ ман ба шумо ҳамин. дар асл Саидмурод Давлатов кист? Ман ба шумо ба худам нақлаша карда додам ки шумо нағз дурустатар фаҳмед. ки яке мисол баъзе одамо мегӯяд ки не ин дарсо кор намебиёд ё китобҳо кор намебиёд, шумо фикри во нагиред. ҳамин ҷӯянда ёбанда аст. шумо чизе мековед дар китобҳои ман, ҳамон чиза меёбед. шумо чизе мековед дар дарсҳои ман, ҳамон чиза меёбед. ин зиёд ёфтан наметавонед. барои ҳамон ҳаракат карда ковед бисёр илмҳои бузург меёбед дар даруни китобҳои ман. одамо пайғамбаро гапаша гӯш намекарданд, пайғамбаро инкор мекарданд. ман ки бо ҳастам, конечно бо бисёр одамо аз нофаҳмиша мо гапҳои мана инкор мекунад. ҳар чи ки ақли одам фаҳмида наметавонад инкор мекунад, мегӯяд ин намешад, гуфта ҳамин хел мепартод, чиба ки ҳава фаҳмидан наметавонад барои ҳама қадар. барои ҳамон вақте ки одамо намефаҳмиданд суханҳои пайғамбаро инкор мекарданд. шумо бошед, бахтар бошед, нигоҳ кунед, барои ватан хизмат кунед, барои халқ хизмат кунед. ҳамин хел ватани бузург ҳама ба нест. як деҳаи оддӣ аст. ман ҳамин Тоҷикистонро дар назар дорам, як деҳа не. хеле миннатдорам аз шумо. гумон мекунам ки шумо бояд ки ҳамин ролике тамоми ё рафиқатумо нишон диҳед ки касе ки шубҳа дорад гӯш карда бурад. шумо пеш аз оне ки баъзе дарсҳои ман агар ки ягон рафиқи шумо хеш шумо гапи шумо намегирад ё ки инкор мекунад гуфтагиҳои мана, гӯеташ ки пеш аз оне ки ту инкор кунӣ, аввал ҳамин китобҳошона хонда бурад, аввал таҷриба кунад. гуфтагиҳои ман таҷриба метиҳад ё не? агар ки ҳавай таҷриба надод, баъд гуфт ки ин кор намекардааст. ақаллан барое ки ман ба доказат кунад ки ҳамин китобҳои мо кор намекунад, дарсҳои мо кор намекунад, як бор муддати 3 сол 5 сол ҳамина таҷриба кунад. майла баъд омада ман ба гуфт ки муаллим результат надод. хуб ман умедворам ки шумо ҳамотон сарватманд мешавед, халқи мо обод мешавад, ҷамъияти мо обод мешавад. ватани обод мекунем ҳамроҳ.